Нав садо аз дил ба дилҳо. ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманди шабакаи фарҳанги фароғатии хостаҳо. чуноне ки мебинед айни ҳол мо дар студияи радиои нав қарор дорем ва ҳамсуҳбати мо ҳастанд директори радиои нав, шоумен, актёр ва журналисти муваффақ Муборис Усмонов. Ташаккур мегӯям барои шумо. Айни замон мо қарор надорем дар студияи радио, балки мо қарор дорем дар утоқи кории ман. Ташаккур мегӯям. Марҳамат. Хуш омадед ба барномаи навтаъсиси мо. ба шумо айни ҳол якчанд савол пешниҳод мекунем ва умедворам ки саволҳои мо ҷавобҳои дурусти хешро мегиранд. Журналист шудан ин орзуи кӯдакии шумо буд ва ё нохост журналист шуда мондед? Рӯзноманигор шудан, журналист шудан ин чӣ гӯям орзуи кӯдакии ман набуд. Ин умуман чизе аст ки агар гӯям ки тасодуфан шуд нодуруст мешавад, зеро ки бевосита шавқ дар муддати муайян вақте ки аллакай ман 18-19 сола будам, баъд чунин шавқ пайдо кардам ки ман рӯзноманигор шавам ва ҳамин давр вақте ки ман хостам ки рӯзноманигор шавам ба яке аз радио ки IFM ҳозирам аст ин радио 104 FM аст, ман занг задам ба сомонашон даромадам, гуфтам ба шумо ровӣ лозим аст ё ин ки не? Онҳо гуфтанд биёед мо месанҷем. Омадам, санҷидан, ба кор қабул кардан. Ин хато накунам агар соли 2012 ё 13 қадами аввалини ман ҳамчун ровӣ махсусан дар анамон радиои бале IFM шурӯъ шудааст дар шаҳри Душанбе. соли гузашта шумо дар филм низ дар як филм нақш бозидед. ба фикрам саргузашти Алишер буд. акнун гӯед ки журналистӣ, кори журналистӣ мушкил буд ва ё актёрӣ? гуфта метавонам ки ҳар як касб ба худ нозукиҳои хос дорад ва масалан то замони наворбардорӣ кардани филм ман бисёр фикр мекардам ки умуман филмбардорӣ мисол мерави як дубл ё ду дубл мекунӣ бо ҳамин тамом аст. вақте ки мо сабтро оғоз кардем, мо як саҳнаро тақрибан агар дурӯғ нагӯям 8 ё 9 соат як саҳнаро сабт кардем ва он саҳнае ки дар борон буд, он саҳна чунон маро дилгир карда буд ки ман гуфтам ман тамоман дигар актёрӣ умуман намекунам. мо ҳатто сабт кардем мо саҳнаи боронро, агар филми Саргузашти Алишер дар шаҳри Душанбе ҳам ки намоиш дода шавад, он гоҳ шумо мебинед. Мо филмро сабт кардем, баъд аз як ҳафта ба ман занг мезананд, ман аллакай дар Душанбе ҳастам. Мо филмро дар деҳаи оҳангарони ноҳияи Ашт гирифта будем ва ба ман занг задан, гуфтанд ки он порчае ки мо дар борон, ҳаво сард буд, дар борон сабт кардем 9-10 соат. гуфтанд ки умуман дар ҳамон жорстки диске ки мегӯянд, дар ҳамон нест мо бояд ки аз нав ҳамон саҳнаро сабт кунем. ин нақшро ба шумо ки пешниҳод кард ва ё худ? Не, ман худам чӣ гуна санҷида метавонам. вақте ки директори муассисаи давлатии сухтинамо Муҳиддини Музаффар барои ман пешниҳод карданд ки мо дар ана ҳамин филм мехоҳем ки дар яке аз нақшҳо, инам нақши асосӣ аст, туро ҳамчун дар нақши дӯсти Алишер бинем. ровӣ шудед, актёр низ шудед, сароянда низ шудед. гуфтем ягон бор шудааст ки худро дар ҷоддаи рӯзноманигорӣ яъне матбуот санҷида бошед? як-ду бор мақола нависта будам. ин соли 2015 буд ё 16 буд. аслан як мусоҳибае ки бо сарояндагон мекунӣ, бо Фарангиз Дунё ва бо Парвиз Назаров ду мусоҳибаро дар кадом рӯзнома шуд? дар Азия Плюс, рӯзномаи Азия Плюс буд. мо ду мусоҳибаи гӯем хеле фарҳангӣ фароғатӣ карда будем бо онҳо, бо Парвиз Назаров ва Фарангиз. бисёр мусоҳибаҳои шавқовар буданд. ҳатто дар сомонаи Азия Плюс ҳам он вақт чоп шуда буд. ин ягона таҷрибаи ман дар соҳаи матбуот мебошад ки ҳам ду мақола мебошад бо ҳамунам бо сарояндаҳо. аввалину охирин буд шояд? шояд. орзуи гирифтани зани дуюмро доред? не, ҳеҷ гоҳ фикри онро ҳам накардаам ва пеш аз ҳама ман оилаи худро, ҳамсари худро бениҳоят зиёд дӯст медорам.
ва ташаккур ки ӯ дар бари ман ҳаст. мо якдигарро зиёда аз агар бо зиндагии шахсиямонги тақрибан 7 сол мешавад ки мо якдигарро мешиносем, яъне ки якдигарро дӯст медорем ва дӯст дошта гирифтед ва ё падару модар? Не, ман дӯст дошта гирифтагӣ ҳастам. Оилаи ман рӯзноманигор аст. Рӯзноманигори касбӣ аст. Бале, аз ман фаъолтар буд. Вале айни замон мутаассифона аз он лиҳоз ки масалан мо фарзанддор шудем дигару дигар наметавонад ки кор кунад, вале ман боварӣ дорам ки дар оянда ҳатман ӯ низ фаъолияти худро оғоз мекунад, мо якҷоя кор мекунем. ҳар як коргар ва ҳар як корхона бо дигар корхона ва ё коргар рақобат мекунад. рақиби шумо дар соҳаи журналистика кист? Ман ягон нафарро рақиб намешуморам. Барои чӣ? Барои он ки ҳар як ровӣ, ҳар як рӯзноманигор, ҳар як шоумен тарзу услуби хосаи худро дорад ва аудиторияи ман аз аудиторияи дигар рӯзноманигорон фарқ мекунад ё ровиҳо ва барои ҳамин дар ин ҷо нест. Ровиён бисёр ҳастанд, онҳо ҳамашон қариб ки хуб ҳастанд. Ровиён ман ягон касро наметавонам гӯям ки ин бад аст ё ин ки ин беҳтарин аст ва танҳо мегӯям ки ҳар як нафар аудиторияи муайяни худро дорад. Масалан он нафароне ки барномаҳои маро шояд ки тамошо мекунанд, шояд ки барномаи дигар ровиёнро тамошо накунанд, аммо ҳастанд нафароне ки барномаҳои онҳоро тамошо мекунанд, аммо барномаи манро тамошо намекунанд. Зеро аудитория, шакли пахши барномаҳо аз ҳамдигар фарқ мекунад. Барои ҳамин якчанд рӯз пеш дар сомонаи интернетии шумо YouTube суруди шумо навтаринаш Нозанин Амбонон баромад. дар сарояндагӣ низ муваффақ ҳам шудед. мухлисон хуб қабул кардан. ба фикрам ягон 4 мисраашро сароида метавонед? Ман месароям. Пеш аз оне ки барои шумо ин таронаро иҷро кунам, як нуқтаи муҳим ки боиси ифтихор аст барои ман ин чи аст? Мо дар як рӯз 10,000 нафар ин ин сурудро аз назар гузаронданд ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ ва махсусан дар сомонаҳои мусиқавӣ бошад зиёда аз 6,000 маротиба ин сурудро боркашӣ кардан, яъне ки скачат кардан. Ман шахсан худам умуман интизор набудам ки ин тарона то як андоза камтаракак машҳур мешавад. Ин машҳур нест, аммо мин баъд ман фикр дорам ки мо ин чизро ҷиддитар мехапем ва ҷиддитар кор мекунем ва айни замон якчанд сурудҳои дигар дар пеш аст ки мо онҳоро интишор мекунем ва фикр мекунам ки соли 2020 дар фаъолияти эҷодии ман инро бисёри нафарон хоҳанд ва нахоҳанд ҳам мо таронаҳои навро интишор мекунем. месароед хуб? Марамад. Дар дили шаб бе ту танҳо бе ман мара суи фардо гум мешавӣ ту бидуни ман эй ҷон нигори ман бо ту мехоҳам як дил шудан аз дили ман дилро макан ҷодаҳо холӣ бе нақши поят баргард баҳори ман нозанинам ту ба ёдам бош эй ёри ҷунам беҳтаринам интизорам ҳар дам ки биёӣ вафо кунам. кифоя аст барои ҳофизи навкор. Барои ҳофизи навкор ташаккур. Калимаҳои нав барои бароядаҳо ӯзатон хаста нагардад. Хуш, ташаккури зиёд мегӯям. ҳоло одат мекунед ба ин калима? Бале, одат мекунам. Ман медонам ки барои баъзе шояд сарояндагонам бошад, барои баъзе тамошобиноам бошад, умуман ба онҳо маъқул нест ки ман сароянда бошам. Барои чӣ? Барои он ки онҳо асосан маро дар саҳна ҳамчун ровӣ диданд. ва ин чиз то як андоза чизи нав аст ва ин чизро қабул кардан ҳам ва ин сурудҳое ки ман пешниҳод кардам ҳазм кардан барои тамошобине ки маро ҳамчун ровӣ ҳамчун шоумен мешинохт, ин бисёр душвор аст. Ман инро хуб дарк мекунам, хуб мефаҳмам, аммо ман барои шумо мегӯям ки он мусиқие ки масалан мо Нозанин омода кардем, ин чиз асосан дар Ӯзбекистон мо дар Тошканд кардем бо нафароне ки такмили мусиқӣ кардан, оҳангаш, дигараш, масалан ин бисёр кори мураккаб аст ва мо кӯшиш кардем ки ин корро ҳирфаӣ ба анҷом расонем.
ва мо айни замон масалан ҳастанд нафароне ки такмили мушиқӣ мекунанд аз ҷониби ҷовид рӯзиев дигар мо бо онҳо ҳам корро оғоз карда истодем ва шояд ки масалан рӯзҳои наздик якчанд сурудҳое ки дар дигар жанрҳо ҳастанд ва бисёр аҷиб мешаванд нашр шаванд. дар оянда фарзандатон мабодо касби журналистӣ яъне рӯзноманигорӣ касби шуморо интихоб кунад чӣ хел иҷозат медиҳед ё не? Ман ду фарзанд дорам, айзам духтар ва писар ва барои онҳо чӣ гӯям ягон доираи муайян намондаам ки онҳо бояд кӣ шаванд ва дар оянда чӣ корро интихоб кунанд ва ин танҳо аз худи онҳо вобастагӣ дорад. Агар онҳо хоҳанд ки рӯзноманигор шаванд, хоҳанд ки муҳандис шаванд, бигзор муҳандис шаванд. Ин интихоб дар дасти худи онҳо аст ки дар дили онҳо ба чӣ завқ доранд ва ба чӣ ҳавас доранд. Ҳоло ки хурданд вақт нишон медиҳад. Бале. Хуб, айни ҳол шумо радиои навро директорӣ мекунед, сарварӣ, яъне ки радиои шумо, радиои нав аз радиоҳои дигар бо барномаҳои муҳити зинда фарқ мекунад. Идеяи ин барнома аз куҷо пайдо шуд? Идеяи ин барнома умуман нав нест ва агар дар Тоҷикистон гӯё ин идеяи худам аст. Мо инро бори аввал чунин лоиҳаро пешкаши мардум кардем ва ҳар ҳафта мо консертҳои зинда дорем. Ҳар ҳафта масалан мо рӯзи шанбеам консерти зинда дорем бо Мадина Ахназар метавонед ки биёед тамошо кунед. Бисёр барномаи консертии зиндаи шавқовар мешавад ва мақсади асосии ташкил кардани чунин барнома дар он аст ки мо бисёртар шунавандаро, бинандаро даъват кунем ба оне ки соландагони машҳур, агар ман медонам ки фонограмма ба куллан фарқ мекунад, зеро ки дар он ҷо масалан кӯмаки технология ё техникаҳо аст, аммо ҳадди ақал соланда бояд ки наздик ба он суруде ки интишор кардааст, наздик ҳадди ақал бояд ки таронаи худро иҷро карда метавонад. Ман намегӯям ки 100% бояд иҷро кунад, ҳадди ақал 60% бояд иҷро карда тавонад ва монанд бошад. Ва вақте ки мо дар аввал ин барномаро пеш кардем, бисёри сарандагон ягон баҳона мекунанд ки ба барнома набиёянд. Намегурехтанд. Масалан ягон баҳона мешуд ё дигар мешуд, аммо айни замон ман бисёр шод ҳастам ки аллакай ҳамаи сарондаҳои машҳури мо ин чизро дарк карданд ва ҳамагон бо навбат ба ин барнома омода истоданд ва мо моҳи март фикр мекунам бисёр сарондаҳои машҳур дар барномаи мо аллакай ҳунарнамоӣ мекунанд ва онро шумо метавонед ҳам дар тариқи эфири радиои нав гӯш кунед ва ҳамзамон метавонед ки дар саҳифаи ютуби мо ки ном дорад Имшаб Channel дар он ҷо ҳам пайдо намоед. Салом арз мекунам ба кулли шунавандагони Хуҷанд ва дар умум вилояти Суғд. аҳсан барои шумо Нигина. Нав садо аз дил ба дилҳо. Хуб, саволи навбатӣ, то ба имрӯз ба чанд давлат сафар кардед? Сафари хотирмони шумо кадомаш буд? Ман ба бисёр давлатҳо қариб ки сафар кардаам. Ҳар як сафари мо хотирмон аст ва гуфта наметавонам ки масалан ягон ҷоро ҷудо карда наметавонам. Ҳар як мамлакат ба худ хос як зебогӣ дорад, ба худ хос масалан ҷойҳое дорад ки ё ин ки лаҳзаҳое буданд ки онҳоро фаромӯш кардан ғайриимкон аст. Консерте ки дар шаҳри Нью-Йорк баргузор гардид бо Нигинаву Дамирбек, дар он ҷо чӣ гуфта метавонед? Бисёр консерти хуб буд, зеро ки таи 10 соли наздик ягон сарондаҳои тоҷик дар Нью-Йорк, дар мамлакати Амрико консерт намонда буданд ва ман бисёр шод ҳастам ки мо ин консертро баргузор кардем, зеро ки худам муаллифи сценария, муаллифи ҳамон лоиҳаи сафари ҳунарии Нигина ва Дамирбек будам ва бисёр корҳои ҳатто лаҳзаҳое ки масалан пайвастагӣ доранд бо ташкилии ин ё он масалан консертҳои майда ва калон, ҳама инро ман худам ба дӯш доштам ва қариб ки
90% корҳое ки пайвастагӣ дорам бо ташкилотчигӣ ман худам ба ӯҳда гирифта будам ва мо бисёр як консерти хуб кардем ва пеш аз ҳама мақсади асосии мо дар он буд ки масалан нафароне муҳоҷироне ки берун аз тоҷикистон ҳастанд ва чандин солҳо шудааст ки ба ватан намодан онҳо мусиқии тоҷикиро гӯш кунанд аз ватани худ ёд кунанд ва мо ин консертро бахшида будем ба истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ва мо ҳатто бо худ ҳамроҳи Дамирбек Нигина як хато накунам агар як 50-60 парчами мо байрақро гирифта будем, Тоҷикистонро гирифта будем ва барои ҳамагоне ки дар толор нишаста буданд ба ҳамаи онҳо ҳам тақсим кардем ва асоси мақсади асосии мо аз он иборат буд ки муаррифии Тоҷикистон пеш аз ҳама ва мо ҳатто наворҳое ки дар қафои саҳна мерафтанд мо бисёртар масалан маконҳои зебо биноҳои наве ки дар Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар дигар минтақаи Тоҷикистон ҳастанд аз ҳамон зебогиҳо нишон медодем дар бораи Тоҷикистон мегуфтем ва бисёр консерти хубу хотирмони ватандӯстонаро дар Амрико баргузор кардем. تشکر به مهمانی که شما دوستان عزیز ناو صدا از دل به دل ها. مبارز عثمانов ژورنالیستی مشهور وقتی در کوچه و پس کوچه ها یعنی دهه ها میگردد مخلصانش چه خیلی او را پیشواز میگیرن و یا چه خیلی معامله میکنن؟ بسیار خوب баъзе нафарон мешиносам баъзе нафарон намешиносанд умуман гӯям ки ман бисёр сахт шӯҳратёр ҳастам ин нодуруст мешавад буданд ҳолатҳое ки дар навбат истода аксгирӣ карда бошанд буданд бисёр буданд чунин ҳолатҳо ва масалан ҳар ҳафта чунин ҳолат мешавад аммо ман худамро нафари машҳур ҳисоб намекунам зеро ки дар Тоҷикистони мо бисёр нафарони машҳур ҳастанд ки онҳоро дар ҳақиқат ҳам нафароне ки шӯҳратёр шудаанд гуфтан мумкин аст аммо марун не. خب برنامه زیبا سنم یکی از برنامه‌های سربیننده‌ترین شما در یوتیوب و تلویزیون دوشنبه و تلویزیون شاهنواز به حساب می‌رود. از اون لحظه‌هایی که در برنامه زیبا سنم بود جنگ شده در همراه موپایکر یورو و دیگر لحظه‌ها از زیبا سنم چی گفته می‌توانید؟ وقتی که باری اول برنامه زیبا سنم رو عموما کار کردن رو از بالای این لایحه آغاز کردیم نه من نه دیگر اعضایان هیئت ایجادی ما باور نداشتن که این برنامه میتونه که چونین مشهور شود راست دیگه ما یگان نفر باور نداشتیم و وقتی که ما نشر کردیم در نشر اولش اگر خطا نکنم در تلویزیون سفینه هم نشر شده بود تلویزیون دوشنبه تلویزیون شاهنواز وقتی که ما نشر کردیم якум дуюм нашри барнома рафт аллакай сару садоҳо зиёд буданд ҳамагон менавистанд вақте ки мо ба ютуб ворид кардем якум нашри барнома тақрибан 300-400 ҳазор ё хариб ним миллион аз назар гузаронда шуд як нашри барнома мо ҳамагон дар ҳайрат ҳастем барнома чунин шӯҳрати беандоза ёфт таи 6-7 моҳе ки мо аз болои лоиҳа кор кардем дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон будем ҳар гуна ҳолатҳо ҳам буданд ҳамроҳи Мопайкар мо якчанд маротиба тезу тунд шудем ҳаминтавр гӯем барои чӣ барои он ки ҳар гуна ҳолатҳо мешаванд дар саҳна ва махсусан характери мо хислатҳои мо ё ин ки ба якдигар сахт мувофиқ аст ё ин ки сахт мувофиқ нест ки чунин ҳолатҳо зиёд мешуданд ҳатто як лаҳзаи дигарро мегӯям мо дар шаҳри Куло будем сабти барномаи зебосам инро дар ягон ҷо нагуфтам бори аввал гуфта истодам вақте ки мо сабт карда истода будем ману Мопайкар боз ҳамин хел гапамон гурехт бо забони худамон гӯем агар гапамон гурехт як ҷангам шудем дар саҳна ва Мопайкар худашонро дошта натонистанду дар наздашон хато накунам не чӣ буд об буд дар он ҷо пластмаси буд гирифтанд ҳаминро ба тарафи ман партофтанд
тасаввур кунед. Сохта буд ё ҳақиқӣ? ин ҳақиқӣ буд. мо бисёр ҳолатҳоро месохтем, аммо ин ҳолате буд ки ҳолати воқеӣ буд. ва баъдан партофтан ба тарафи ман, хай гӯё ки омад расид қариб ки ман худамро ба даст гирифтам. барои чӣ ба даст гирифтам? барои ин ки Орзуи Исоев дар ин лоиҳа ҳамроҳи мо будан, коргардони лоиҳа будан. он нафар омадан ба ман гуфтам Борис, хай мопайкар камтар асабӣ шудааст, ту бояд худатро ба даст гирӣ. агар мо ҳозир ҷанг кардан гирем, ҷанг метавонад ки калонтар шавад ва мо бояд барномаро идома диҳем ва сабтро ба пуррагӣ ба анҷом диҳем. ва сабт мо тамом кардем. ва ки мо сабта тамом кардем, ҳамагон ором, гӯё ки ҳеҷ чиз нашудааст. не ки ман хафа будам аз мопайкар раст дигар, вале вақте ки мо сабта ба итмом расондем, дигар ҳама хуб, гӯё ки ҳеҷ чиз нест. шумо овозхониро низ шурӯъ кардед. ягон нақша ҳаст ки бо шабнами Сурайё дуэт хонед? бош ки ман ҳамаи сарояндаҳои мо қариб ки нақша дорам ки бо шабнами Сурайё дуэт хонам. хай шояд агар мо ҳамин касбро ба таври ҳирфаӣ давом диҳем, шояд ки хонем. бинандагони азиз, имрӯз дар суҳбати мо қарор доштанд журналисти машҳур Мубориз Усмонов ва ман будам ровии барнома Завқиддин Сулаймонӣ. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.